روز بخیر بیننده عزیز آزادی، سروین وزیرالله هستم و تا 10 دقیقه دیگر برنامه نوید بامدادی رو برایتون از دوشنبه تقدیم میکنم. امروز 17 فوریه است و ساعت در دوشنبه 11. نخست سرخط مهمترین خبرهای روز. خوجا командир Давлатукуби یک زندانبان айбдор شده است. آژانسی ضد коррупсия фасодзадатарин ниҳодҳои тоҷикистонро эълон кард. роҳи донишҷӯён ба Русия боз шуд, вале не аз Тоҷикистон. خوجا каримов маъруф бо номи خوجا командир фармондаи пешини фронти халқии собиқ ки бо иттиҳоми даст доштан дар 20 ҷинояти куштор дар боздоштгоҳи Кумитаи давлатии амнияти миллӣ қарор дорад, дар Латукуби як корманди муассисаи ислоҳӣ ва чанд маҳбус айбдор шудааст. Як мақоми муассисаи ислоҳӣ ки нахост номаш зикр шавад, рӯзи 16 феврал ба Радиои Озодӣ гуфт, ҳодиса 2 ҳафта пеш рух додааст. Ӯ гуфт خوجا каримов ҳангоми муноқиша бо чанд маҳбус ба зиндонбоне ки мехост аз ин хархаша пешгирӣ кунад ҳамла кардааст. Ба гуфтаи ин мақом нисбат ба خوجا каримов бо иттиҳоми авбошӣ ва истифодаи зӯроварӣ ба муқобили намояндаи ҳокимият парвандаи нав боз карданд. ҳамсуҳбати дуюми Радиои Озодӣ дар сарраёсати иҷрои ҷазои ҷиноятии Вазорати адлияи Тоҷикистон низ ҳодисаро тасдиқ кард, аммо гуфт ин воқеа чанд рӯз пеш рух дода буд. эълони айби нав зидди خوجا каримов дар ҳоле сар задааст ки парвандаи ӯро бо иттиҳоми 20 куштор дар солҳои ҷанги шаҳрвандӣ раёсати парвандаҳои махсусан муҳими додситонии кулли Тоҷикистон таҳқиқ карда ба додгоҳ фиристодааст. мақомоти интизомии кишвар соли гузашта гуфта буданд ки бар зидди خوجا каримов маъруф бо خوجا командир бар асоси 5 моддаи кодекси ҷиноӣ аз ҷумла одамкушӣ ва гаравгонгирӣ парванда кушоданд, аммо духтари ӯ ин иттиҳомотро рад кардааст, вале назари вакили мудофиаш ҳанӯз дастрас нест. ҳукумати Русия тартиби сафари донишҷӯёни хориҷиро барои идомаи таҳсил дар донишгоҳҳои ин кишвар муайян кард, вале иҷозати сафар танҳо ба кишварҳое рабт мегирад ки парвозҳои оддияшон бо Русия барқарор шудааст. пештар гуфта мешуд ки бо сабаби баста будани роҳҳо зиёда аз 3000 донишҷӯи тоҷик низ натавонистанд ба Русия баргарданд ва дар ватан низ ба иллати сустӣ ва гаронии нархи интернет аз таҳсили маҷозӣ дур монданд. аз сӯи дигар то ҳол байни Тоҷикистон ва Русия парвозҳои муқаррарӣ аз сар гирифта нашуданд. Роспотребнадзор, як ниҳоди танзимкунандаи умури беҳдоштии Русия, тартиби ворид шудани донишҷӯёни хориҷиро ба ин кишвар чунин муайян кард ки онҳо бояд 2 дафъа аз озмоиши бемории COVID-19 гузаранд. ташхиси аввал бояд на дертар аз 3 рӯз пеш аз вуруд ба Русия ва ташхиси дуюм дар давоми 72 соати баъди расидан ба ин кишвар супорида шавад. ин қарор танҳо ба кишварҳое дахл дорад ки бо Русия парвозҳои муқаррариро оғоз намуданд. Тоҷикистон ба ин гурӯҳи кишварҳо дохил намешавад. оҷонсии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия дар Тоҷикистон ниҳодҳои давлатиеро номбар кард ки дар онҳо бештари қонуншиканӣ ошкор шудааст. Сулаймон Султонзода, раиси ин оҷонсӣ, рӯзи 16 феврал дар нишасти хабари ин ниҳод аз мақомоти маҳаллӣ, низоми бонкӣ, тандурустӣ ва маориф ном бурд. дар маҷмӯъ соли 2020 ин ниҳод беш аз 2000 қонуншиканӣ, ҷиноятҳои андоз ва иқтисодиро ошкор кардааст. ба гуфтаи масъулини ин оҷонсӣ, аксари ҷиноятҳои коррупсионӣ аз ҷониби шахсони мансабдори мақомоти худидоракунии маҳаллӣ дар як соли охир ба қайд гирифта шуданд. дар ҷои дуюм аз рӯи шумораи ҷиноятҳо низоми бонкӣ будааст ки дар он 168 далели ҷиноятҳои иқтисодӣ якбора ошкор карда шуданд. дар зинаи сеюм бо 136 далел соҳаи маориф ва илм ва баъдан дар низоми тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоӣ 104 ҳолати ҷиноятҳои ошкор шуда ба қайд гирифта шуданд. ба иттилои агентӣ, теъдоди ҷиноятҳои дигар дар соҳаҳои кишоварзӣ, ҳифзи иҷтимоӣ ва низоми меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ ошкор шудааст. шумори ҷиноятҳои сабтшудаи коррупсионӣ инчунин дар Кумитаи идораи замин ва геодезӣ 99 до қайд шудааст. додгоҳи олии Бошқирдистон шикояти кассатсионии наздикони Фурқат Абдуфаттоевро баррасӣ кард ва бетағйир гузошт. Русия ин шаҳрванди Тоҷикистонро ки Қирғизистон дар куфтукови байналмилалӣ қарор додааст, рӯзи 1 феврал боздошт кард. ҷониби Қирғизистон Фурқат Абдуфаттоевро ба ширкат дар моҷароҳои марзӣ ки санаи 13 марти соли 2019 рух додааст айбдор мекунад ва талаб дорад мақомоти Русия ӯро ба ин кишвар истирдод кунанд. Латиф Абдуфаттоев, бародари
Фурқат Абдуфаттоев рӯзи 16 феврал ба Радиои Озодӣ гуфт, додгоҳи олии Бошқирдистон ба онҳо иҷозат надод, ки дар мурофиа ки дар боздоштгоҳи муваққатӣ баргузор шуд, ширкат варзанд. ба гуфтаи ӯ, танҳо вакили мудофеъ ва муовини консулгарии Тоҷикистон дар шаҳри Уфа дар мурофиа ҳузур доштанд ва наздикон аз онҳо огаҳ шуданд, ки ҳукми ҳабси пешакии Абдуфаттоев бетағйир монда шуда ва ӯ то 2 март дар СИЗО боқӣ мемонад. додгоҳ пешниҳоди вакилон дар мавриди шартан озод кардани Абдуфаттоев то замони содир шудани ҳукми ниҳоиро ба инобат нагирифтааст. мақомоти Тоҷикистон мегӯянд, Абдуфаттоев дар моҷароҳои марзӣ ширкат надошт ва Русия ӯро бояд озод кунад. Конгресси Амрико барои таҳқиқи бетартибиҳои оммавӣ ва хунин дар Капитолия, ки 6 январи соли равон рух дод, комиссияи мустақил таъсис медиҳад. раиси маҷлиси намояндагони Конгресс Нэнси Пелоси 15 феврал дар якномаи худ ба ҳамтоёни демократаш аз ташкили комиссия хабар дод. ба назари Пелоси, комиссия сабабу омилҳои марбут ба ҳамлаи террористии дохилӣ ва дахолат ба интиқоли осоиштаи қудратро таҳқиқ мекунанд. ӯ мегӯяд, Конгресс бояд воқеияти ҳодисаи рухдодаро муайян кунад. дастгирии дуҳизбӣ ва идеяи ташкили комиссияи махсус барои таҳқиқи қазияи Капитолия баъди он тақвият ёфт, ки Сенат дар ҷаласаи 13 феврал президенти пешин Доналд Трампро импичмент накард. бархе аз ҷумҳурихоҳон ҳамҳизбони Трамп гуфтанд, дар таҳқиқи ҳамла ба бинои Конгресс ва монеъ шудан ба тасдиқи натиҷаҳои интихоботи президентии Амрико ҷонибдорӣ мекунанд. тарафдорони раиси ҷумҳур Доналд Трамп рӯзи 6 январ бо зур вориди бинои парлумони Амрико шуданд ва ҷаласаи вакилонро, ки барои тасдиқи пирӯзии Ҷо Байден ҷамъ омада буданд, ба ҳам заданд. новобаста аз он, ки дар он ҷо хабарнигорони зиёде ва пулиси мусаллаҳ буд, тазоҳургарон хати амниятиро рахна карда ва ба дохил рафтанд. хабаргузории узбекии Дарёуз бо истинод ба сардори идораи ҳамоҳангии лоиҳаҳо ва корҳои таҳқиқотии илмии Узбекистон Насрулло Бобоев хабар додааст, ки тибқи як қарори махфии Девони вазирони ин кишвар сади рахнашудаи обанбори Сардоба дубора барқарор карда мешавад. ба гуфтаи ӯ, дар асоси қарори мазкур корҳои бузурги таҳқиқотӣ, муҳандисӣ ва озмоишӣ анҷом дода хоҳад шуд. Бобоев илова кардааст, ки дар корҳои таҳқиқотии пажӯҳишӣ марбут ба обанбор мутахассисони кишварҳои ҳамсоя низ ҷалб хоҳанд шуд. сади обанбор рӯзи 1 майи соли гузашта канда шуд ва боиси марги 6 тан гардид. ҳамзамон наздики 70 000 кас ба ҷои амн кӯчонида шуданд. дар хулосаи тафтишот гуфта шуд, ки иштибоҳу норасоӣ дар ҳуҷҷатгузории сохтмон ва истифодаи обанбор боиси рахна шудани сад гардидааст. обанбори Сардоба соли 2017 бо харҷи $404 миллион сохта шуд. дар пайи рахна шудани он чанд минтақаи Узбекистон ва Қазоқистон зери об монданд. Сулаймон Турсунбоев гӯштингири 14-соларо дар Туркманистон баъди он ки нахост ба кормандони вазорати корҳои дохилӣ муҳорибаро бозад, латукуб карданд. баъди мусобиқа афроди ношинохта ӯро рабуда то лаҳзаи марг латукуб карданд ва дар кӯча партофтанд. дар ин бора сомонаи Туркман Ньюс хабар медиҳад. волидони навраси кушташуда ба президенти Туркманистон Қурбонгулӣ Бердимуҳаммедов муроҷиат карда муҷозоти гунаҳгоронро талаб намуданд. шоҳидон мегӯянд, ин фоҷиа дар оғози моҳи феврал рух додааст. пеш аз рақобат бо кормандони вазорати корҳои дохилӣ аз Сулаймон мехоҳанд, ки гӯштиро бозад, аммо вай рад мекунад. Сулаймон Турсунбоев дар бемористон вафот кардааст. бонки миллии Тоҷикистон қурби сомониро дар баробари асъори хориҷӣ барои имрӯз 17 феврал ин гуна таъин кардааст. бинандаҳои гиромӣ, ин буд хабарҳои Тоҷикистону ҷаҳон, ки тақдиматон шуд. бо мо буданро фаромӯш накунед. то суҳбати дигар, худо нигаҳдоратон.